салом дӯстон, хушомадед ба канали мо. Обуна шавед ва лайки худро гузоред. Мо бошад пешниҳод мекунем видеои навбатиро. ки ба бозиҳои варзишӣ завқ доранд ва пул кор мекунанд, дӯстони мо аз ширкати 1x ба шумо коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд ва ҳангоми регистрация бо промокоди тоҷдор то 6500 рубл бонус медиҳанд. Силка дар комментария. Сарояндаи ҷавон ва блогери машҳур Абдурозиқ аввалин рақобати худро дар самти бокс пешниҳод мекунад. рақиби ӯ мисли худаш аст, ки аз Узбекистон буда блоги худро дар Инстаграм пеш мебарад. ин Эралӣ Бойқобилов аст. ҳамчун блогери хурдҷусса маъруфу шинохта мебошад. дирӯз бошад конфронси пеш аз рақобати байни ин блогерон дар Дубай гузаронида шуд, ки дар он Абдурозиқ дар сар бо тоқи тоҷикона дида мешуд. ҳарду инҳо то вақти рақобат омодагиҳои ҷиддӣ дида истодаанд. аз рафти омодагиҳо видеоҳоро Абдурозиқ ба сайти инстаграмаш гузоштааст ва қайд намудааст, ки ман барои муҳориба омодаам. хурдҷусса бошам ҳам ба ҳамагон исбот хоҳам кард, ки ман тавоноям. насиб ғолиб гашта номи Тоҷикистонро мебардорам. хотиррасон бояд шуд, ки ин аввалин муҳориба байни хурдҷуссагон дар Осиёи Марказӣ мебошад, ки санаи 6 июл дар майдони Кока-Колаи Дубай баргузор мегардад. ҳамаи мо метавонем тариқи телевизиони варзиш пахши мустақимро тамошо кунем. мо ба Абдурозиқ дар ин рақобат ғолибиятро таманно дорем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр, хуш бошед.